салом алейкум бародарои азиз, ина мошини мо Hyundai Solaris 2011 мошин фулай 4 та балони нав резин пачка састияни мошин фулай. бародарои ҷун, мо ана сафар карданем рӯзи якум хиддики шаҳри Новосибирск. бародаро касе ки хоҳишмандай, касе ки рафтанияй да мошин, нарх наво бародарои азиз, нарх навои арзон аст. 10,000 худтон медонед ки ҳозир билет 3,000 севу чандай, худо дуруг накна севу 200 ё ки 3,000 ай ҳами қаҳай. зато да 10,000 рубл мерай ба ҷо маконтан мераси. иншоалло ба раҳмони худо ба шаҳри Новосибирск соҳ саломат мебарем, мерасонем. хаймо алҳамдулилла ҳами ҳама вақт дар раҳи мерем миёем. беҳтарин мошинчаи састияниш хубай, 4 балони навина як бор дига фулай. бародарои азиз, каше хоҳишманди, номрора дар таи видео менависем, занг зан, иншоалло ки бо ана мақсад суҳбат мекунем. хай боқӣ дар амони аллоҳ бошеё. хай бародарои азиз, касе хоҳишманди, марҳамат. салом дӯстони меҳрубон, худо нигаҳбонтон бошад. бародарони меҳрубони азиз, бародаре ки мошинша диде шаҳри тоҷикистон дурустараш шаҳри Новосибирск мерава. агар кадмид рафтанӣ бошем, мо ба хотири худои бародар дастгирӣ мекунем. нарх навошу 10,000, рақамошу дарои экран. занг бизанед, кадмид Новосибирск, шаҳри Новосибирск рафтанӣ майда ин ҳам бачака занг бизанед субошед. ҳам бародар соҳиби нон, ҳам шумо бо камтар эконом. худованд ҳифзтон куна. як чизта барои шумо бародаро кардам. табулош на реклама мезанам, на қавру балов, на ягон гап хабар ки бо проблема накунӣ. безор кари гуфта қати реклама. охир реклама мекунем. дӯстони меҳрубон, ҳам зиндагӣ худмон пеш бура, ҳам як камбидия бародар бишавад. ба ҳам хотирай. хуб, худо нигаҳдор. Ку иша бе реклама кунем, ку ақлан лайкото мезанӣ ки бародар 4 клем биёва. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. худо нигаҳдор. барори кор рафтем.